санаи 2 феврали соли 2026 дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон нишасти матбуотӣ баргузор шуд, ки дар он намояндагони рӯзномаю маҷаллаҳо, шабакаҳои иттилоотӣ, телевизион ва радио, аз ҷумла ҷаҳонамо, Сафина, Илм ва табиат, Радиои Тоҷикистон, Амид Ховар, Овози Тоҷик, Имрӯз, Ҳамсадо, Садои Душанбе, Ҷумҳурият, Садои мардум, Паёми Душанбе, Навзи Душанбе, Мароми пойтахт, Фараҳ, Омӯзгор, Оила Тиҷӣ, Диалог Тиҷӣ, Время и деньги, бақолаҳои дониш, фановар ва рӯзноманигорони мустақил ширкат варзиданд. ректори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон Бобоҷон Саторзода аз ҳамкорӣ бо намояндагони васоити ахбори омма ҷиҳати амалисозии сиёсати маорифпарваронаи ҳукумати мамлакат арзи сипос намуда, бо боварии том иброз дошт, ки ҳамкориҳои донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон бо намояндагони васоити ахбори омма дар оянда низ идома ёфта, ҷиҳати ноил гардидани донишгоҳ ба дастовардҳои сазовор дар самти омода намудани мутахассисони дорои малакаю маҳорати касбӣ мусоидат менамояд. ректори донишгоҳ дарж намуд, ки донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон фаъолияти худро дар соли 2025 дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон ба роҳ монда, вобаста ба самтҳои таълим, илм, инноватсия, робитаҳои байналмилалӣ, корҳои ташкиливу тарбиявӣ, инчунин тавсеаи базаи моддиву техникӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гардидааст, ки боиси ташаккули нуфузу эътибори донишгоҳ шудааст. аз ҷумла дар рейтинги муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурӣ сазовори ҷойи чорум гардидан 83 нафар устодони донишгоҳ аз омӯзиш ва такмили ихтисос дар дохил ва хориҷи кишвар гузаштанд, 3 ҳимояи рисолаи докторӣ ва 9 рисолаи номзадӣ, гузаштани ҳама ихтисосҳои донишгоҳ, аз аккредитатсияи институтсионалии байналмилалӣ, соҳиби сертификат барои 5 соли оянда гардидани донишгоҳ, таъсиси як факултет, 4 кафедра, 15 ихтисоси нави ба талаботи бозори меҳнат ҷавобгӯй, таҳия ва қабули стратегияи рушди донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон барои солҳои 2025-2030 аз дастовардҳои назарраси донишгоҳ ба шумор мераванд. зимни нишасти матбуотӣ гуфта шуд, ки робитаҳои байналмилалӣ низ тавсея ёфтанд. Донишгоҳ бо зиёда аз 160 муассиса ва ташкилоти хориҷиву дохилӣ ҳамкорӣ дорад, ки аз ин шумора 8 шартнома соли 2025 ба имзо расидааст. дар ин давра 15 устод дар чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ ширкат варзиданд, 18 донишҷӯ барои таҳсил ба хориҷи кишвар фиристода шуданд ва 15 устоди хориҷӣ дар доираи барномаи профессори даъватӣ ба донишҷӯёни донишгоҳ лексия пешниҳод намуданд. дар идомаи нишасти матбуотӣ ректори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон Саторзода Бобоҷон ба саволҳои намояндагони васоити ахбори омма дар мавриди мақоми омӯзгор, шароити таҳсили донишҷӯёни хориҷӣ, имтиёзҳои таҳсил, ҳавасмандгардонии донишҷӯёни фаъол, шароити моддиву маишии омӯзгорон ва ҷобаҷогузории хатмкунандагон ҷавобҳои мушаххас пешниҳод кард.